Салом алайкум, бародаро. Ин омадем Спринтер бозори шаҳри Хуҷанд. Бародаро, як тата съёмка мекунем. Аз шумо дастгирӣ фақат лайк мазина, видео поделиться мекунем. Чӣ хел спринтеро дар бошад, дар комментар нависе, бародаро. Мо ҳатман омода монда барои шумо съёмка кардан мегирем. Спринтери боркаш ва мусофиркаш съёмка мекунем. Аз шумо дастгирӣ ҳамон лайк мазане. Рафтем, бародаро. Официальная регистрация в Москве. Регистрация. Продленная регистрация через МФЦ. Напишите на WhatsApp. Имеет большой стаж в Москве. Ина спринтери боркаш, солаш 2014, мошин вагоне. Э, мотораш чанд? Дуи ду, дуи ду евро паем даст. Бародаро, мошин чӣ арзон мекунем, хушрӯ нигоҳ кунем. Ҳолати чорта баллонай нафпанаб даст. Одна скатка, бародаро. Ҳама наваро. Ина электропакет, регулировка боковинка, яъне салонош лата, мультирул, коробкаш механика, кондиционер. Пробег чанд пробегаш? Пробегаш нишон дӯст. Не, ҳолати қафош, бародаро. Техосмотр, утилизация дора, бародаро. Нархша мепурсем. Ин нарх чанд сидако? Нархша, бародаро, 200 ҳазор сомон тусиям, мошин боз савдо мешавад. Харидоро бошад, марҳамат, номеро мебинем, занг зада мошина савдо кара бигирем. 92 918 80 05. Харидоро, марҳамат. Бародаро, марҳамат, спринтери мусофиркаш будааст, бародаро, ина. Солаш 2015 будааст, мотор 22. Бародаро, мошина авзо мекунем, хушшӯра нигоҳ кунед, яте лайка бизанед. Ҳолати чорта баллонаш, бародаро, нафпанавина. Ҳолати дурнаша нигоҳ мекунем. Электропакет, регулировка боковинка, салонош лахта, бародаро. Мультирул, коробкаш механика, кондиционер дорад, монитор. Пробегаш чандта? Пробега 18. 180 ё 18? 180 ҳазор, бародар. Э, задний камераш ҳам будааст, бародар. Ҳолати саломаш. Пуштошам хушрӯя кадаги. Техосмотр, утилизация дорад, а? Нарх чанд кусед? Нархше? Бародаро, техосмотр, утилизация дорад, нархше 240 ҳазор сомон кусиям, мошин боз савдо мешавад. Ин номерошон 92 965 64 59 918 64 59 06. Номерам як. Инаш солаи 2016, мошин вагон, мотор 22 айна. Мотор 22, бародаро, ина. Мошин авзо мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед, яте лайк бизанед. Ҳолати баллонош пачка, бародаро, ина. Бурадам ту як дуна шигирам. Электропакет, регулировка боковинка, салонош лахта будааст, бародаро, коробкаш механика, кондиционер дорад, монитор Android. Ҳолати баллонош, бародаро, пачка будааст, кемина. Салоншам хушрӯ будааст. Техосмотр, утилизация дорад, бародаро. Ине нарх чанд си? Бародаро, инашам 240 ҳазор будааст, савдо мешавад. 92 965 64 59 918 64 59 06. Харидоро, марҳамат. Бародаро, марҳамат, спринтери мусофиркаш. Так, соли 2014, мотор 2.2. Евро 5. Бародаро, мошина авза мекунам, хушрӯ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Рафт. Инам ҳолати баллонаш пачка будааст, бародаро. Электропакет, регировка ба кабинка, салонош лахта, коробкаш механика, монитори Android. Так, кондиционер надоштааст. Техосмотр утилизация дорад, не? Ҳаст, ҳаст, ино ҳамаш ба ҳаст. Нархша бародаро 240 ҳазор сомон гуфтасиям. Мошин боз савдо мешавад. Хердоро бошам, марҳамат, номери мебинем, занг за мошина савдо кира бигирем. 92 712 88 50. Марҳамат, бародаро. Бародаро, марҳамат, спринтери ина мусофир карда. Соли 2015, мотор 2.2. Евро 5, айна? Евро 5. Не ҳолати балонош, бародаро. Ҳолати салонаш электропакет, регировка ба кабинка, салонош лата, коробкаш механика, монитори Android. Инашам кондиционер надоштааст, бародаро. Пробегай 539 ҳазор. Штанги, штанги. Техосмотр утилизация дора, бародаро. Нархша 240 ҳазор сомон гуфтасиям. Мошин боз савдо мешавад. Хелеро бошам, марҳамат, номери мебинем, занг за мошина савдо кира бигирем. 92 712 88 50. Хелеро марҳамат. Ина бародаро, марҳамат, спринтери боркаш будааст. Соли 2015, мотор 2.2. Полный набор тайп дад, бародаро. Односкатка, бародаро, дарозаш ҳолати чорта баллонаш нафанал. Электропакет, регировка ба кабинка, салонош лата, мультирул, коробкаш механика. Мониторча дора, бародаро, кондиционер, ина наворотор. Мультирул гуфтам. Так. Ина бародаро, ҳолати баллонашам нафана. Дери хафоша. Шудаги. Ина ин ҳолати дурунаш, бародаро, ина. Айн тарафишам дар дора, бародаро. Документош, бародаро, техосмотр утилизация дорад. Нарх чанд кисида куйна? 200 ҳазор сомон гуфтасиям, мошин боз савдо мешавад. Хелеро бошад, марҳамат, номери мебинем, занг за мошина савдо кира бигирем. Чанд номертон? 92 764 764 77 70. 77 70. Ина. Марҳамат, бародаро, успеть кунед.